ҳамдиёрон азиз, салом алейкум. имрӯз 17 май соли 2025 қарор дорам дар боғи худам ва як нашунамои як бутаи нокро нишон медиҳам ба шумо. ин нок намедонам сабз мешавад бошад, сурх мешавад бошад, ки тарафи офтобрӯяш сурх аст ё ки зарду сафед мешавад. Санта Мария бошад. мебинед чӣ хел бисёр бастагӣ. 3 сола нок, 3 сола нок чӣ хел бисёр бастагӣ аст. худо хоҳад ноки беҳтарин ки биромад, мо ҳаракат мекунем аз хориҷи кишвар такпайванди ба 29 буронем, ки дар ҳамин ёшиаш мебандад. ба 29 ҳам хеле калтапалак аст. дидед чӣ қадар ин нок бисёр баста аст. мо ба ин нок аз тирамо пору нитрамофос партофта побил кардем. тамом. ва то ҳозир ягон бор об надодем, чунки об надорем. об худо хоҳад мезанем. мана об зада истода, мана шогирдои Жириновский ЛДПР об зада истодааст дар ман. худо хоҳад об 123 ми 125 ми 125 метр шуд, хай 142 шавад. ҳечини 1-3-4 рӯз дига зананд. баъд обро ба шумо нишон медиҳам ки об мебурод аз ҳамҷа ё намебурояд. ана ҳамдиёрони ман, ана ин нок беҳтарин нок. худо хоҳад бандад пазад бастанда купа баст пазад мечашем, ба шумо нишон медиҳем. метавонед омада якҷоя бо ман чашед. дар паноҳи худо бошед. худо нигаҳбони шумо бошад.